ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарону хоҳарони гиромӣ, мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи шахсоне ки аз Аллоҳ фарзанд мехоҳанд. То имрӯз чанд соле мешавад ки фарзанд надоранд ва ҳар чӣ бошад саъю кӯшиши худро анҷом медиҳанд то ин ки Аллоҳ ба онҳо фарзанде диҳад. дар ин ҷо чанд нуқтаро ба шумо баён мекунем ва аз Аллоҳи маннон албатта умед дорем ки ҳамин корҳоро шумо анҷом диҳед. Аллоҳ ба шумо фарзандҳои солим медиҳад иншааллоҳ. аввалан ин ки аз Аллоҳ ҳеҷ вақт умеди худро канда накунед. ҳарчӣ ки духтурҳо ва табибҳо ба шумо мегӯянд ки дигар аз пушти як хел мардҳо фарзанд намешавад ё ки як хел занҳо аз онҳо фарзанд ба дунё намеояд, ин гапҳоро шумо бовар накунед, чунки илми ғайб дар назди Аллоҳ аст. ҳеҷ кас ғайбро ба ҷуз Аллоҳ намедонад. Ки фарзанддор мешавад, ки намешавад, инро Аллоҳ худаш медонад. ва мову шумо бояд яқинан аз Аллоҳ умед дошта бошем ки Аллоҳ дуои моро қабул мекунад ва ба шумо албатта фарзанд медиҳад. зеро Аллоҳи зулҷалол гуфтанд ки ман дар назди гумони бандаам ҳастам. яъне бандаи ман ба ман чӣ хел гумоне кунад, ман ба он банда ҳамон хел рафтор мекунам. ба Аллоҳ гумони нек кунед, ҳамеша хушгумон бошед ба Аллоҳ, ки ҳеҷ вақт Аллоҳ шуморо ноумед намегардонад. дуюм, дар ҳолати саҷда шумо дуоро зиёд кунед. вақте ки ними шаб аз хоб мехезед, соати 2 шаб, 3 ё 4 шаб, дили шаб аст, дар ҳамон ҳолат шумо вузӯ бигиред, таҳорат кунед, 2 ракаат намоз бихонед. дар ракаати дуюм, дар саҷдаи дуюмаш, баъде ки 3 бор субҳана раббиял аъло мегӯед, дуои ҳазрати Закариё алайҳиссалом пайғамбари Аллоҳро шумо ҳам ҳатман бикунед. дуо ин аст: Робби ла тазарни фардан ва анта хайрул варисин. Робби ла тазарни фардан ва анта хайрул варисин. Робби ла тазарни фардан ва анта хайрул варисин. агар ин дуоро дар ҳолати саҷда шумо 40 бор хонед, 40 бор такрор кунед, аз Аллоҳи маннон яқинан бовар дорем ки Аллоҳ ба шумо фарзанд ато мекунад. зеро Закариё алайҳиссалом дар ривояте вақте ки ин дуоро карданд, сину солашон аз 100 гузашта буд, яъне аз 100 сола боло буданд ва фарзанд надоштанд. бо вуҷуди ҳаминам аз Аллоҳ ноумед набуданд. ҳамеша дуо мекарданд. Аллоҳ дар ҳамон пиронсолӣ ба ин пайғамбар алайҳиссалом фарзанд ато кард ба номи Яҳьё. сеюм, астағфируллоҳал азим, астағфируллоҳ ва атубу илайҳ, ё ки ба тоҷикӣ аз Аллоҳ бахшиши гуноҳҳоро талаб дорам гуфта дуо кунед. ба арабӣ беҳтар аст. зеро шояд ягон гуноҳи мо, ягон гуноҳи шумо, ягон хатогии шумо сабаб шуда бошад ки фарзанддор шудани шумо ба таъхир афтода бошад ва вақте ки шумо ҳамин зикрро ҳар рӯз кӯшиш кунед зиёда аз 1000 бор анҷом диҳед, дар дасти худ як тасбеҳро гирифта, дар ҳар коре ки машғул бошед ба забони худ ҳамин зикрро кардан гиред. астағфируллоҳ ва атубу илайҳ, ё ин ки астағфируллоҳал азим, ё ин ки ба забони шумо гуфтан зиёд мушкилӣ дошта бошад, тавба кардам, Аллоҳ гуноҳҳои манро бибахш. ҳамин зикрро зиёд кунед. зеро ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ҳар инсоне ки истиғфорро ба худ лозим мегирад, Аллоҳ аз ҳар тангӣ ӯро мебарорад ва аз
ҳар ғаму андӯҳ вайро берун мекунад ва аз ҷое барои вай ризқу рӯзӣ ато мекунад ки дар фикру хаёлаш нест. чаҳорум, руқияи шаръиро гӯш кунед. агар дар назди шумо, аз наздикони шумо ёки аз шиносҳои шумо ягон олими, ягон қории бо тақвое ки руқияи шаръиро холис ба хотири ризои аллоҳ мехонад, зану шавҳар якҷоя рафта дар назди ӯ биншинед ва ин руқияро аз эшон гӯш кунед, ба шумо руқияи шаръӣ бихонад. ва умед дорем аз аллоҳ ки руқияи шаръӣ ҳам фоидаи зиёд дорад, чунки мо дар зиндагӣ ин корро худамон дидем. вақте ки инсонҳое муроҷиат мекарданд ба хотире ки аллоҳ ба онҳо фарзанд надода буд муддати 7 сол 8 сол ва мо ба онҳо руқияи шаръӣ хондем ва аз аллоҳ талаб кардем то ин ки ба онҳо фарзанде ато бикунад ва аллоҳ аз хазонаи ғайбияш ба ишон, ба он нафарҳо фарзанд ато кард. чанд нафар ҳамин хел воқеаҳо рӯй дод. ба ҳамин хотир шумо руқияи шаръиро зиёд гӯш кунед. агар имкон надоред ки назди ягон нафар биравед ки ба шумо руқия хонад, ҳатман аз интернет руқияи шаръиро гӯш кунед. ин ҳам фоида дорад. ва барои бародарону хоҳароне ки сураи Марьямро медонанд ё ки қуръон хонда метавонанд, кӯшиш кунанд. сурае ҳаст дар қуръон ба номи сураи Марьям. ин сураро ҳар рӯз ки битавонед як бор сураи Марьямро бихонед, қироат кунед, беҳтар аст. ва дар ҳолатҳои иҷобати дуо, дар ҳолатҳои қабул шудани дуо, дуоро зиёд бикунед. ҳар инсоне ки, ман аз таҷрибаи зиндагиам мегӯям, ҳоло ки ман инро ба хотири санҷиш накардем, аммо ба хотири яқин доштани ба аллоҳ кардем дар ҳаққи он бародарҳое ки 10 солаҳо фарзанд надоштанд, дар ҳолатҳои иҷобати дуо хос барои онҳо дуо кардем ва аз аллоҳ талаб кардем ки эй аллоҳ, ҳамин бандавони ту ҳастанд, аз ту фарзанд мехоҳанд. аллоҳ ба онҳо фарзанд ато кард. мо банда ҳастем, мо дасти ниёз, дасти муҳтоҷӣ ба сӯи аллоҳ мебардорем ва иҷобату қабул аз аллоҳ аст. ба ҳамин хотир дар ҳолатҳои иҷобати дуо, вақте ки рӯзадор ҳастед, вақти ифтор, пеш аз ин ки ифтор кунед, вақти намози шом дуо кунед. дуо дар ҳамон ҳолат бешакку шубҳа қабул аст. вақте ки азонро мешунавед, вақте ки азон гуфта тамом мешавад, дар охири азон вақте ки дуо мекунед, ҳамин дуоро ҳатман бикунед. ва дар дигар ҳолатҳои иҷобати дуо ё ки рӯзи ҷумъа баъд аз намози аср, охирин соатҳои намози аср шумо дуо кунед. дуо дар он ҳолат иҷобат мешавад бешакку шубҳа. дар охир кӯшиш кунед назди фолбинҳо, назди ҷодугарҳо ё мазору қабристон ба хотири талаб кардани фарзанд наравед, зеро онҳо аз дасташон ҳеҷ чиз намеояд. фақат ба хотири ибрат, ба хотири дар ҳаққи онҳо истиғфор кардан, рафта болои қабрҳои онҳо, яъне аз падарони шумо бошанд, аз модарону аз гузаштагони шумо бошанд, рафта дар болои қабри онҳо истиғфор талаб кунед. умед аст ки аллоҳ ба сабаби дуои шумо онҳоро аз азоби қабр халос мегардонад, наҷот медиҳад. аммо дигар мазорҳо ба хотири талаби шифо, талаби фарзанд ҳаргиз наравед. болои ин ки онҳо ба шумо ҳеҷ кӯмаке карда наметавонанд, боз худатона дар гуноҳ ғарқ месозед, дар гуноҳ гирифтор мекунед. аллоҳ ҳамаи мову шуморо дар раҳмат бигирад ва он корҳое ки ризои аллоҳ дар он аст, сабаби хушнудии аллоҳ дар он аст, мову шуморо амал карданро насибу рӯзӣ гардонда бошад. умед дорем аз аллоҳ ки ҳар бародару хоҳаре ки то имрӯз фарзанде надоранд, аллоҳ ба онҳо фарзандҳои солим, солеҳ ва муслиҳ ато бифармояд. ва ахиру даъвана ани алҳамдулиллаҳи роббил аламин. вассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.